номзади илмҳои ветеринарӣ, котиби илмии институти ветеринарии академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон, олими ҷавон Сулаймон Назруллозода дар озмуни байналмилалии лоиҳаҳои инноватсионии ҷавонон 100 ақида барои иттиҳоди давлатҳои мустақил ки дар шаҳри Бокуи Озорбойчон баргузор шуд, ширкат варзида ғолибият ба даст овард. дар озмун иштирокчиён тавассути муаллифи лоиҳаҳои худро дар назди коршиносони соҳа дифоъ намуданд ки дар натиҷа соҳибони 10 лоиҳа ғолиб эълон карда шуданд. лоиҳаи байналмилалии инноватсионии 100 ақида барои иттиҳоди давлатҳои мустақил дар шаҳри Бокуи давлати Озорбойчон иштирок намудам ки дар он беш аз 60 лоиҳаҳо аз давлатҳои гуногуни иттиҳоди давлатҳои мустақил пешниҳод карда шуданд. дар озмун иштирок намудам. озмуни байналмилалии лоиҳаҳои инноватсионии ҷавонон 100 ақида барои иттиҳоди давлатҳои мустақил ки дар шаҳри Бокуи ҷумҳурии Озорбойчон баргузор гардид, аз ду давр иборат буд. яъне рӯзи аввал иштироккунандагони озмун лоиҳаҳои худро ба маърази тамошо гузоштанд. дар намоиш муаллифон лоиҳаҳои инноватсионии худро муаллифӣ карданд. дар рӯзи дуюми озмун муаллифони лоиҳаҳо тавассути презентатсия ва видеороликҳо лоиҳаҳои худро дар назди коршиносон дифоъ намуданд. баъди пешниҳоди лоиҳаҳо тавассути презентатсия ва саволу ҷавоб ғолибони озмун муайян карда шуданд. лоиҳаи пешниҳод намудаи ман ба яке аз масъалаҳои ҳалталаби имрӯза, яъне мубориза бо бемориҳои сиратии зоонозӣ, бемориҳои мансуб ба одамону ҳайвонот ва таъмин намудани бехатарии биологии маҳсулоти озиқавории пайдоишаш аз ҳайвонот ба хусус оид ба муайян намудани микроорганизмҳои касалиовар ва микотоксинҳо дар маҳсулоти хӯрока бахшида шуда буд. ба мо маълум аст ки дар дунё ҳолатҳои хавфи сар задани касалиҳои суръатии табиаташон вирусӣ ва бактериявӣ шаҳодат аз он медиҳад ки дар ин самт тадқиқоти ҳарчи бештар гузаронида шавад ва роҳҳои пешгирии беморӣ ва бартараф намудани хавфи паҳншавии он ба роҳ монда шавад. самти асосии лоиҳаи ман низ ба муайянсозии микроорганизмҳои касаливар дар маҳсулоти чорва ва бартараф намудани роҳҳои суръатёбии одамон, яъне таъмини бехатарии биологӣ дар байни аҳолӣ равона шуда буд. лоиҳаҳои пешниҳодшуда аз ҷониби муаллифони он дифоъ гардида сазовори дипломҳо гардиданд. дар маҷмӯъ аз 60 лоиҳаҳои пешниҳодшуда 10 лоиҳа ғолиб дониста шуд ки дар байни онҳо лоиҳаи ман низ ғолиб баромад. баъди дифои лоиҳа, яъне ки лоиҳаи маро ғолиб донистанд ва ба ман дипломи ғолиби озмуни инноватсионии 100 ақида барои иттиҳоди давлатҳои мустақил дониста шудем ва сазовори диплом гардидем. лоиҳае ки ӯ пешниҳод кард дар мавзӯи бехатарии амнияти озиқаворӣ буд ки ин яке аз мавзӯъҳои муҳими имрӯза мебошад. бинобар ин лоиҳаи он кас ғолиб барои чӣ дониста шуд? барои он ки ӯ дар назди комиссияе ки дар ҳамонҷо буд баромад карда дифоъ намуд ва худро нишон дод ки дар ҳақиқатан ин мавзӯъ мавзӯи муҳим аст. албатта на фақат дар тоҷикистон, дар тамоми давлатҳо амнияти озиқаворӣ яке аз проблемаҳои асосӣ мебошанд. бинобар ин ӯ ба ҳамин восита ғолиб дониста шуд.
استحصال محصولات وطنی وارداتی واسکننده یکی از هدف‌های استراتژی حکومت جمهوری تاجیکستان به حساب رفته میتواند برای رسیدن به تأمین امنیت عضوخواری مساعدت نماید. در ساحه چاره‌داری اکثریت کسالی‌های سیاحتی حیوانات به کسالی‌های زوونوزی محسوب میباشند، یعنی آنها میتوانند انگیزنده بیماری در بین آدمان نیز گردند. با این گروه کسالی‌ها بروسلیوز، سیل، کسالی گل، سوختنی، سالمونلیوز، لپتوسپیروز، بیماری هوری، زکام پرنده، کسالی‌های اینوازیونی داخل می‌شوند. اندیشه دارد این عالم جوان و بیشتر اختیاراتی پیشنهاد کرده‌اش محض به همین موضوع نگرانده شده است. استحصال محصولات وارداتی عوض‌کننده وترینری وطنی از قبیل موادهای دارویی با مقابل بیماری‌های سیاحتی اینوازیونی یکی از هدف‌های روزمره به حساب رفته می‌تواند برای رسیدن به تامین امنیت عضوخواری کشور مساعدت نماید. ما در یکجایی با عالمان اینستیتوت وترینری اکادمی علم‌های کشاورزی یکچند نامگوی موادهای دارویی وطنی را طرح‌ریزی نمودیم که سلسله آزمایشی آنها در شرایط‌های آزمایشگاهی و در شرایط‌های استحصالی سنجیده شده نتیجه‌های مثبت به دست آورده شدند. یکی از موادهایی که از جانب عالمان اینستیتوت وترینری طرح‌ریزی کرده شد این مواد نمیتاب اسم میباشد که با مقصد تبویت بیماری‌های سالمونلیوز و کولیباکتریوز میباشد. همزمان خیلی که به ما معلوم است با سبب‌های دیگرگونشوی اقلیم و گرم آمدن سال و خروج بیماری‌های اینوازیونی به نظر میرسد و در همین سمت نیز یکچند موادهای دارویی وطنی طرح‌ریزی شدند. از قبیل مواد منیسید در شکل کپسولا طرح‌ریزی کرده شد که یعنی که خصوصیت خوبی توابتی نشان داد هنگام سنجش سلسله آزمایشی اون در شرایط‌های آزمایشگاهی و هم در شرایط‌های استحصالی در خودجویی‌های چهاره‌داری جمهوری تاجیکستان هنگام تحقیقات نتیجه خوب نشان داد. برتری مواد در آن میباشد که در شکل کپسولا یعنی در شکل غلافه طرح‌ریزی شده است و مواد میتواند به جای لازمی رفته رسیده تاثیرناکی خوبی توابتی را نشان دهد. اختراعات سلیمان را کارشناسان ساحه بیطاری برای پیشرفت ساحه مهم ارزیابی کردند، زیرا در اکثر حالتها چارواهای کلان و معده دچار بیماری‌ها گشته آن ذبح کرده می شود و گوشت آن مورد استعمال قرار می گیرد که این برای سلامتی آدمان خطرناک بوده می تواند. اگر این یک طرف مسئله باشد، از طرف دیگر چاره‌داران از بیمار گشتن مالشان ضرر اقتصادی هم می بینند. مواد دیگری که در یک جایی با عالمان اینستیتوت وترینری طرح‌ریزی کرده شده است این مواد البندازول در شکل بولیوس می باشد. این مواد هم با مقصد توابت و پیشگیری بیماری‌های اینوازیونی از قبیل بیماری‌های گیجوی با خودجویی‌های چهاره‌داری جمهوری پیشنهاد کرده شده است. در مجموع اختراعات‌هایی که ما در یک جایی با استادان اینستیتوت وترینری طرح‌ریزی کردیم و پیشنهاد کردیم با 5 عدد میرسند. مواد نمیتاب است، مواد منیسید با مقابل بیماری‌های اینوازیونی در شکل غلافه، اینچنین مواد توابتی پیدایش از رستنی برای توابت بیماری التهاب شوش بوزها، اینچنین واکسن از آنتیگن پروتکتیو برای پیشگیری بیماری بروسلیوز که سهم استاد دکتر علم‌های وترینری عبدالله به نهایت زیاد است. در یک جایی با این علم یعنی که این مواد طرح‌ریزی کرده شده و سلسله آزمایشی اون در خودجویی‌های چهاره‌داری جمهوری تطبیق شده ایستاده است. همزمان مواد دیگری که اختراع کرده شد مواد تشخیصی اخینا آلرژن می باشد که چهاره‌ای با بیماری اخینوکوکوز گرفتار شده را در دوره حیاتیش میتواند معاین نماید. مورد ذکر است که حالا اختراعات‌های نوی ما در یک جایی با عالمان اینستیتوت وترینری با مرکز ملی پتنت و اطلاعات پیشنهاد کرده شدند و قرار مثبت نیز گرفته شد و در بررسی می باشند و امیدواریم روزهای نزدیک نخست پتن اوید با اختراعات‌های پیشنهاد شده گرفته میشوند. یکی از کشفیات یعنی اختراعات آن کس استحصال مواد اخینالرژن برای در دوره حیاتی معاین کردن بیماری اخینوکوکوز. بغیر از این از همه برتری این باز اخینالرژن در آن است که برای تشخیص تفریقی بیماری سیاحتی سیل یعنی توبرکلوز میگم این خیلی کلان است چون که در وقتی چهارو با مواد توبرکلین سنجیده میشن برای با مقصد تشخیص بیماری سیل در اون حالت‌ها از حساب بیماری اخینوکوکوز هم جواب مثبت گرفته میشد. فکر میکنن که چهارو بیماری سیل است ولی در اصل در وقتی که با اخینالرژن سنجیده میشد در این حالت
дар вақти гузарондани ин маводи эхинологен агар ҷавоби мусбит гирифта шавад, дар ин ҳолат гуфта мешавад ки чорво бемори сил несту, баръакс эхинококос аст, яъне ба воситаи маводи эхинологен. албатта ин як ихтироати хеле калон аст дар ташхиси барои ба хатогӣ роҳ надодан ин маводи эхинологен ба воситаи истифода бари ин эхинологен мо исбот карда метавонем ки ҳамин чорво дар вақти ҷавоби мусбит гирифтан бо маводи эхинологен гуфта метавонем ки ҳамин бемори сил несту, баръакс эхинококос. ихтироотҳое ки ба онҳо ноил гаштаам хизмати олимони институти ветеринарӣ бениҳоят бузург аст. дар якҷоягӣ бо доктори илмҳои ветеринарӣ, мудири озмоишгоҳи биотехнологияи маводи ветеринарӣ Муминов Абдулло ихтироотҳои маводҳои дорувоиро ба ҷо овардем. маводе ки дар якҷоягӣ бо Абдулло Муминов ихтироъ кардем, ин маводи манесид дар шакли ғилофа ба муқобили бемориҳои инвазионӣ, ваксина аз антигени протективӣ барои пешгирии бемории бруцеллез, ҳамзамон маводи ташхиси эхиноаллерген барои ташхиси бемории эхинокок мебошанд, ки дар хоҷагиҳои чорводории ҷумҳурӣ санҷида шуданд ва самаранокии баланди табобатию пешгирикунанда ва ташхисӣ нишон доданд. ихтироъотҳое ки аз ҷониби олимон пешниҳод карда шудаанд аз ҷониби муассисаи давлатии маркази миллии патенту иттилоот соҳиби нахуст патент мебошанд. бо мақсади татбиқи васеъи маводҳои ихтироъ шуда аз ҷониби кумитаи бехатарии озуқаворӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сертификат ва аттестат оид ба истеҳсол, нигаҳдорӣ ва фурӯши маводҳои мазкур гирифта шуда ҳоло дар хоҷагиҳои чорводории ҷумҳурӣ татбиқ шуда истодаанд. маводи доругӣ ихтироъ карда дар шароити озмоишгоҳӣ истеҳсол мегардад. ҳангоми ба роҳ мондани истеҳсоли васеъ ва татбиқи онҳо дар шароитҳои истеҳсолӣ метавон дар пешгирии бемориҳои махсусан хафноки сироятӣ, инчунин бемориҳои инвазионии чорво нақши арзанда гузошт. акнун чорводорон имкон доранд бо маводи табобатии истеҳсоли ватании воридоти вазкунанда таъмин гарданд. ин ҳама доривориҳо аз гиёҳҳои ватанӣ истеҳсол шудааст ки он метавонад бидуни таъсиррасонии манфӣ ба чорво таъсири мусбати худро расонад. талаботҳои ҳозир дар соҳаи чорводорӣ, хусусан дар хоҷагиҳои чорводории мо дар масъалаи дар самти маводҳои доруворӣ аст. талабот нисбати маводи дорувории истеҳсоли ватанӣ хусусан зиёд аст, ба он хотир ки ҳоло маводе ки аз хориҷи кишвар ворид карда мешавад бо як нархи гарон дастрас карда мешавад ва то ба ин ҷо омада расидан нархи он нисбатан меафзояд ва на ба ҳамаи он хоҷагиҳо дастрас мебошад ва аз ҷиҳати иқтисодӣ арзиши баландро соҳиб аст. ва чӣ хеле ки маълум аст, ҳангоми истифодаи як мавод бар муқобили як беморӣ, дар натиҷаи ҳамасола истифодаи як мавод ба муқобили бемориҳо метавонад устуворнокии ҳамон барангезандагони ҳамон бемориҳоро ба вуҷуд оранд, ки дар натиҷа муқобилиятнокӣ нишон додан наметавонад. ба ҳамин хотир лозим меояд ки давра ба давра маводҳои нави табобатию пешгирикунанда, яъне ки таҳризӣ карда шаванд, такмил дода шаванд ва ихтироъ карда шаванд, чунки танҳо бо ҳамин роҳ метавон табобату пешгирии саривақтии бемориҳои сироятӣ ва инвазионии чорвои калон ва хурди кишоварзӣ таъмин карда шавад. аксарияти маводи доруворие ки дар институт дар якҷоягӣ бо олимони институти ветеринарии академияи илмҳои кишоварзӣ таҳризӣ шудаанд, аксарияти онҳо аз ашёи хоми ватанӣ мебошанд. аз он ҷумла дар таҳризии маводҳои доругӣ растаниҳои шифоии ватанӣ истифода шудаанд, ки натиҷаи самаранокии хуб низ ба муқобили бемориҳо нишон додаанд. дар баробари ихтироъоти чунин маводҳои дорувории ватанӣ дар ин санд мушкилиҳо низ вуҷуд доранд. аз қабили маводҳое ки номбар карда шуданд танҳо дар шароити озмоишгоҳӣ истеҳсол карда мешаванд, яъне ки ба муқобили кам истеҳсол мегарданд ва барои таъмини хоҷагиҳои чорводории кишвар ба пуррагӣ кифоягӣ намекунанд. барои минбаъд такмил додани ихтироъкори истеҳсоли ҳарчи бештари маводи дорувории ватанӣ лозим меояд ки таҷҳизотҳои муосир бо мақсади ба қадри зарурӣ истеҳсол намудани маводи доруворӣ дастрас карда шаванд ва ворид карда шаванд ва ба ҳамин роҳ метавон ба қадри кофӣ маҳсулоти ватанӣ истеҳсол гардад ва ба хоҷагиҳо пешниҳод карда шаванд. мушкилоти асосӣ ин набудани таҷҳизоти муосири соҳавӣ мебошад. ихтироъоти он кас назаррас аст. масалан истеҳсоли маводи монисид, ин албатта дар шароити имрӯзаи Тоҷикистон дар ҳамаи давлатҳо ва махсус дар шароити ҷумҳурии Тоҷикистон истеҳсоли маводҳои
ватанӣ хеле зарур аст. имрӯз вақти он расааст ки дар ватани худамон истеҳсоли маводи ватаниро баромонем ва барои ба таври васеъ истеҳсоли онро баромондан, ба таври васеъ татбиқ кардани он дар истеҳсолот албатта таҷҳизотҳои зарури лозим аст. Бе ин мо ҳеҷ кор карда наметавонем. Барои бо сифати баланд ва самараи хуб додан, ин албатта истеҳсоли онро бо таҷҳизотҳои хуб замонавӣ ҷозондан ин хеле зарур аст. сулаймон назруллозода дар чандин озмуну чорабиниҳои дохилӣ ва хориҷи кишвар ширкат намуда диплому шаҳодатномаҳои зиёдеро соҳиб гаштааст. ҳамзамон дар дигар кишварҳои пешрафтаи олам таҷриба низ омӯхтааст, ки он дар фаъолияташ нақши назаррасе гузошт. аз озмунҳои ҷумҳуриявӣ ки аз ҷониби маркази миллии патенту иттилоот гузаронида шуд, ин дар китобхонаи миллӣ озмуни ихтироъкорони бехтарини ҷумҳурии тоҷикистон гузаронида шуд, ки дар он ихтироъотҳои худро пешниҳод намуда ғолиб дониста шудам ва сазовори нишони муассисаи давлатии маркази миллии патенту иттилоот ва вазорати рушди иқтисодӣ ва савдои ҷумҳурии тоҷикистон гардидам. Дар якҷоягӣ бо доктори илмҳои ветеринарӣ устод Муминов Абдулло дар озмоишгоҳи биотехнология як қатор маводҳои ветеринариро ихтироъ намуданд ва ӯ на фақат ихтироъкор, балки боз дар якчанд конференсияҳо, дар бисёр озмунҳо иштирок карда ғолиби озмунҳо гардидааст. Дар давлати Австрия курси такмилии ихтисос дар мавзӯи усулҳои ташхиси бемориҳои сироятӣ дар он ҷо омӯзиш гузошта соҳиби ҳуҷҷатам гардидам. агар дар маҷмӯъ дар бораи дастовардҳои худ дар соҳаи илм агар ҳарф занем, дастоварди аз ҳама бузурги ман ҳамин мебошад, ки баъди дифои рисолаи илмиям дар шаҳри Москаваи Федератсияи Россия ҳуҷҷатҳои худро ба Кумитаи ҷавонони варзиш назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод намуда, дар озмуни ҷоизаи Исмоили Сомунӣ барои олимони ҷавон иштирок намуда ғолиб дониста шудам ва аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон бо ин ҷоиза сарфароз гардонида шудам ва роҳбарияти олии кишвар барои дастгирии мо ҷавонон ва дастгирии олимони ҷавон миннатдории самимии хешро мерасонам, чунки барои мо тамоми шароитҳои корӣ муҳайё гардидааст ва мо метавонем танҳо бо фаъолияти ҳамарӯзаи хеш, бо меҳнати худ метавонем ба дастовардҳои бузург ноил гардем. дар байни олимони институти ветеринарӣ яке аз олимони ҷавон мебошанд, ки ӯ дар самти ихтироот, дар пешниҳоди лоиҳаҳо бисёр бо муваффақиятҳои назаррас ноил шудааст. Бояд қайд кард, ки Сулаймон Назруллозода Ҳабибӣ баробари ихтироот ӯ котиби илмии шӯрои диссертатсионии институти ветеринарӣ мебошад. Корҳои ӯ ниҳоят зиёд ҳастанд. Баробари ин бо ихтироот ҳам дорад. сами устодонашро ин навовар дар пешниҳод намудани ихтирооташ назаррас медонад, зеро ба танҳоӣ наметавон ба муваффақиятҳо ноил гашт. Сулаймон дар ояндаҳо низ бо пешниҳоди ихтирооти нави соҳавӣ ба кори худ идома доданист, зеро навҷӯӣ ва тозакориҳо барояш муҳимияти хос дорад. муассисаи институти ветеринарӣ, ки ба ташхису табобат ва пешгирии бемориҳои зоонозӣ аз қабили бемориҳое ки метавонанд ба инсон сироят ёбанд машғул аст. нақша дорам, ки дар оянда дар самти ташхисҳои муосири бемориҳои сироятии ҳайвонот корҳои назаррасеро анҷом диҳем, ҳамзамон дар самти навоварӣ ихтироъкорӣ фаъолияти хуберо нишон дода бошем ва маводҳои нави табобатию пешгирикунандаи ватаниро, ки самаранокии баланди табобатӣ ва пешгирикунанда нишон медиҳанд, таррезӣ карда бошем ва ба хоҷагиҳои чорохдорӣ пешниҳод карда бошем. Ман боварӣ дорам, ки албатта дар оянда Назруллозода Сулаймон Ҳабибӣ барои боз ҳам илми худро дар истеҳсолот татбиқ кардан, барои боз навоварӣ овардан, албатта қуввату ғайрати худро дариқ намедорад ва дар давлати имрӯзаи мо албатта сами худро мегузарад. Дар пешрафти рушди соҳаи чородорӣ, хусусан пешгирии бемориҳо, табобати беморӣ, ташхиси беморӣ сами худро мегузарад.
ҳукумати кишвар барои рушди соҳаҳои мухталиф имконияти бештарро фароҳам овардааст ва Сулаймон Назруллозода бошад аз он самаранок истифода мебарад то комёби соҳаи пешакардааш гардида бошад. ин олими навовар мехоҳад бо пешниҳод ва тасдиқи ихтирооташ дар рушди соҳаи байторӣ нақши бориз гузорад. аз ин рӯ дар бештари ихтирооти худ талош бар он менамояд маҳсули заҳматаш ба мардуми кишвар нафрасон бошад. با فرمان پرزیدنت اکادمی امروز کشاورزی تاجیکستان